салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. марҳамат, якти лайк мезанем, подписация фаромош накунем. Бародарое ки ҳамин видеои тамошо кардашон, хоҳиши зиёд ҳамин ки таги видео ба дароитон бародаро Солеҳ Исмоилов навистагӣ ҳамна зекунтон подписация бурад. он подписация зекунтон илтимос. ана ин акоманда ҳавли фурӯшӣ омудааст. чор тарафаш заборша рехта мондагӣ, фундаментиша фақат блок мезанӣ, хона ва гирдовгир маҳкам меша. нархаш 115,000 сомон. ана ин 14 микрорайонанда, арес як дета 200 метр боло. документош нақс, он камбудиш нест. агар харидори аниқ боштон, агар телефон муктам не ҳамсояҳо қариб анча кӯшида омдаги одамо поино ҳама ҷо харидори аниқ боштон, агар телефон кунтон, албатта телефонато мо ҷавоб медиҳем, саволото мо ҷавоб медиҳем. бо ягон хел саволои ҳолато моштагар албатта ҷавоб медиҳем. барои ягон хел хона фурӯшӣ ё замин фурӯшӣ ҳолато моша реклама кардагӣ бошон, албатта телефон кунтон реклама мекунем бародаро. барои реклама, барои тамос ҳамин толмархабар рӯи экран ба номери телефон мебурад, ватсапаша май. телефон кунтон, мо ҳама вақт дар хизмати шумо. фақат аз шумо хоҳиш ҳамин лайка мезантон, видео паҳн шуда мегирад ҳама ютубба. ҳамин аз шумо ҳечи намебарад, якта лайк тамом. раҳмат барои дастгириётон, миннатдор бародарҷонҳо.